ҳавлӣ қаблан хабар дода будем, дар ҳудуди мамлакат як бора устувории боду ҳаво ба амал омада, боришоти шадиди борон низ пешгӯӣ шуда буд ва дар ин асно бояд қайд намуд ки шабонарӯзи гузашта дар ҳудуди мамлакати мо дар ҳақиқат боронҳои селосо ба қайд гирифта шуданд ва мутаассифона натиҷаҳои худро ҳам доданд. бояд зикр намуд ки дар натиҷаи боришотҳои шадиди борон дар ҳудуди 4 ноҳияҳои минтақаи Рашт, ин ҳам бошад ноҳияи Файзобод, ноҳияи Рашт, ноҳияи Тоҷикобод, ноҳияи Сангвор омадани сел ба қайд гирифта шуд. дар ин ҷо бояд зикр намоем ки дар ҳақиқат боронҳои шадид мусоидат карданд барои фаромадани ҳам яч ва ҳам селҳо. ғайр аз ин бояд қайд намуд ки дар натиҷаи омадани селҳо асосан шоҳроҳҳо зарар диданд ва айни замон дар ҳудуди ноҳияи Нуробод ва ноҳияи Тоҷикобод барои бартараф намудани офати табиӣ, ин ҳам бошад омадани сел ва фаромадани яч, корҳо идома доранд бо воситаи техникаи махсуси вазорати нақлиёт ва кормандони ин ниҳод. бояд қайд намуд ки дар натиҷаи омадани сел дар ҳудуди яке аз деҳаҳои ноҳияи Файзобод дар 3 майдонҳои назди ҳавлигӣ об даромад ва айни замон аз ҷониби комиссияи ноҳиявии корҳои бартарафсозӣ идома доранд. аз ҷониби агентии обу ҳавошиносии кишвар қайд гашт ки то 20 майи соли равон дар ҳудуди мамлакати мо хавфи фаромадани сел, омадани яч, фаромадани сангрезиш ҳамоно хеле баланд мемонад ва аз ин лиҳоз Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бори дигар эҳтиромона махсусан ба диққати аҳолие ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор зиндагӣ мекунанд мерасонад ки бояд ки хеле эҳтиёткор бошанд, чун шабонарӯзи наздик боришотҳо боз ҳам шадидтар мегарданд ва эҳтимолияти рух додани офатҳои табиӣ ки ман дар боло зикр намудам хеле баланд мегарданд. бинобар ин хоҳишмандем аз роҳандозии корҳои саҳроӣ, баровардани чорвои худ ба чорогоҳҳои кӯҳӣ, аз ҷамъоварии он зироатҳо ва он растаниҳое ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор ҳастанд бояд ки 100% даст кашанд, чун он маълумоте ки шабонарӯзи гузашта ба кумита ворид гашт нишон дод ки дар яке аз деҳаҳои ҷамоати деҳоти Ромид кӯдаки 13 сола ҳангоми ҷамъоварии чукурӣ ки дар минтақаҳои кӯҳии назди деҳа буд мутаассифона аз баландӣ афтода ба даруни дарёи оби кофарниҳон ғарқ гаштааст. айни замон корҳои кофтуковии ҷустуҷӯии ин кӯдак идома дорад. бинобар ин падару модарони гиромӣ хоҳишмандем кӯдакони худро эҳтиёт намоед, бори дигар ба онҳо хотиррасон кунед ки он риоя накардани он қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми рух додани офатҳои табиӣ ё ки баъд аз боришот ба чӣ оварда мерасонад. хоҳишмандем ки кӯдакони худро эҳтиёт намоед. аз сабаби оне ки боришот ҳамоно идома мекунад, бинобар ин мо ба масъулин ва аз он ҷумла ба аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат карда хоҳишмандем ҳатман бояд ки селроҳаҳо, заҳбурҳо ва он ҷойҳое ки дар гирду атрофи маҳаллаҳо ҳастанд, аз он партовҳое ки дар дохили онҳо ҳастанд бояд ки тоза кунанд, чун бори дигар такрор мекунем хавфи баландшавии сатҳи оби дарёҳо ва аз он ҷумла омадани сел хеле баланд аст. хоҳишмандем ҷиҳати пешгирӣ намудани ин гуна ҳолатҳо ва аз он ҷумла паёмадҳои омадани сел ва аз он ҷумла баландшавии сатҳи оби дарёҳо ҳатман он ҷойборҳо, он селпартовҳо, он заҳбурҳое ки ҳастанд аз партовҳо тоза намоед. ғайр аз ин муроҷиати махсуси Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба ронандагон аст. тавре ки маълум гашт бештари омадани селҳо дар худи роҳҳои автомобилгард ба қайд гирифта шуданд. бинобар ин хоҳишмандем пеш аз баромадан ба сафар тариқи шоҳроҳҳои кӯҳӣ, ин ҳам бошад шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд, Душанбе Рашт Лахш ҷумҳурии Қирғизистон, Душанбе Хорух дар мадди аввал оид ба вазъи роҳҳо, вазъи боду ҳаво пурра мавод гирифта баъдан сафари худро таъризӣ намоед. агар имконият бошад то 20 майи соли равон аз сафар намудан тариқи минтақаҳои хавфнок худдорӣ намоед, чун бори дигар такрор мекунем хавфи рух додани офатҳои табиӣ ҳамоно хеле баланд мемонад ва аз ҳама муҳимаш ҳангоми рух додани офати табиӣ ё ин ки техногенӣ ва ё ки ба ягон ёрии ниёз доштани аҳолӣ ҳар як ашхос метавонад ба кумита ба рақами ягона 112 ё ба қисми навбардорӣ ба рақами 93 880 28 19 дар тамос бошад.